боз як овозхони номӣ моро тарк намуд. боз фоҷиа, боз марги як овозхон, боз хабари марги нобаҳангоми як чеҳраи машҳури олами фарҳангӣ дӯстдорони санъати миллии тоҷикро такон дод. шодмоншоҳи дарвозии овозхони мардумии Тоҷикистон як рӯз қабл дунёро падруд гуфтанд. наздиконаш сабаби марги ӯро дар фишорбаландӣ медонанд. дар рӯзи ҷанозаи ӯ аҳли санъату ҳунар ва журналистону блогнависон ширкат доштанд. ба гуфтаи хешу ақрабояшон шодмоншоҳи дарвозӣ соҳиби 3 писар ва 2 духтари соҳибҷамол будааст. шодмоншоҳи дарвозӣ овозхони садри маҳфилҳо буд ва дар тамоми чорабинои ҳукуматии ноҳияи Дарвоз ва вилояти мухтори Кӯҳисоини Бадахшон ҳамчун овозхон сурудҳои ватанро дар сатҳи олӣ месароид. корманди фаъоли шӯъбаи фарҳангии ноҳияи Дарвоз маҳсуб меёфт ва рӯзе ки аз дунё гузашт, ҳамкоронаш мегӯянд сиҳату саломат бо бачаҳо дар коргоҳ қарор дошт ва баъди зуҳри 24 моҳи ҷорӣ якбора ҳолаташ бад гашта ин дунёи фониро падруд гуфт. аниқтараш дар синни 76-солагӣ моро тарк намуданд. рӯҳат шоду хонаи охиратат обод бошад устоди азиз. ба наздикон ва хешу ақрабояшон сабри ҷамил мехоҳем. ҳузури мақдамат در زندگی برهان من مرده بودم زنده ام کردی بیا ای جان من